акцияи навбати ма барои лични командам эълон мекунам. 50,000 рубл, 20,000 барои шахсоне ки 50 балл мекунанд, як наичок ба первишак мебиёранд, 30,000 дига барои шахсоне ки 100 балл мекунанд, 2 новичок мебиёранд. ҳамаи ин пулҳо барои шумо ҳай чиста ай оилӣ ки ма бе ягон вложения шумо метавонед ки бо ёрдаи ма бизнеси худтона оғоз кунед. болои бо ма ҳам шуморо кӯмак мекунам. шансҳои беҳтаринтона ай даст натиҳанд. шахсоне ки ин лаҳзаҳомонро тамошо доред то ҳол дар ширкати бо нуфузи Фаберлик номнавис шудагӣ нестен, марҳамат рақамҳои ман муроҷиат кунед. ма шуморо бизнеса аз нол бе пул нишон мекунам. ман Саида Раҷабова, топ-лидери ширкати Фаберлик. рақами 1 дар ширкати Фаберлик туди 4 сол ҳаст ки кору фаъолият мекунам. дар 4 соли ҳолим 2 хонаву 1 мошин гирифтагим. барои шуморам оҳиста оҳиста чӣ гуна ба ҳамин результатҳо баромадану сабру тоқату мақсадҳои асосиро дар зиндагӣ мондану чӣ хел ба мақсадҳо расидана меомӯзонам. добро пожаловать в мою команду. ба командаи ман хуш омадед.